телефон чизе ҳаст ки маълумотҳои шахсӣ аниқтараш махфии моро пинҳон намекунад агар мо беаҳамият бошем. аксарият гумон доранд ки ин як чизи оддӣ аст. дар асл чунин нест. андроид, аз ман ҳам андроид. масалан фейсбукро интихоб мекунам. разрешение предложения. инҷо қариб ҳамаашро хомӯш мекунам. ба шумо ҳам тавсия медиҳам. ҳайрон шудед барои чӣ? агар хоҳед мисли ин мард нашавед. ин мард ҳамроҳи занаш хостанд як санҷиш гузаронанд. онҳо дар гугл ва умуман дар телефон боре ҳам дар бораи хӯроки гурба поиск надода буданд ва ҳатто дар хонаашон гурба ҳам надоштанд. барои санҷиш ва баъзе чизҳоро фаҳмидан бо якдигар дар бораи хӯроки гурба ҳарф заданд. бинед, пас аз чанд вақт дар фейсбук реклама дар бораи хӯроки гурба мебарояд. акнун фаҳмидед гап сари чӣ меравад. инҷо саволе ба миён меояд. наход ки моро гӯш кунанд. муфаттишони иёлоти муттаҳидаи амрико 80 000 программа яъне барномаи телефониро омӯхта баромаданд ки 8000 программа аз паси мо назорат мебарад. ҳамарӯза ин программаҳо қариб ҳама корҳое ки дар экрани телефони мо иҷро мешавад ба ким кадом як сайти номаълум равона мекунад. хусусан суратҳои камераи телефони моро. ба маънои дигараш касе медонад ки шумо ба куҷо медаред ва чӣ хел парол истифода мекунед. магар ин хатарнок аст? ҳоло мефаҳмед. салом, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. шумо дар канали роҳнамо ҳастед. бачаҳо айни як компания раҳнамо телефон харидем. пури рошт агар нест миёван миёран то дари хонамона овардан ба нархҳои арзон бо ҷои даркоритона мебаранд мерасонанд. метавонед ки бовар кунед ҳамин ширкати раҳнамо харидорӣ кунед. ҳоло як партияи калони телефонҳоро қабул кардем. қариб ки ҳама моделҳо ҳаст. доставка низ то хона дорем. доставкаи мо дар дохили МЕКУНАД бепул аст. дӯстон, ба дигар шаҳрҳо ва посёлкаҳои Федератсияи Россия низ доставка карда метавонем. касоне ки телефон хариданӣ ҳастанд, марҳамат ба ин рақамҳо занг занед. акнун мехоҳам ба шумо ҳолати ин зану мардро шарҳ диҳам. вақте онҳо ба ҳамдигар суҳбат мекарданд, программа гапи онҳоро тавассути микрофон забт карда мавзӯъашро муайян мекунад ки дар бораи чӣ гап заданд ва кадом калимаро бисёр истифода карданд. ҳамаи инро ба назар гирифта аз рӯи калимаҳои бисёр истифодашуда рекламаи мувофиқро пешниҳод мекунад. дӯстон, агар дар баъзе программаҳо микрофон лозим набошад, беҳтар аст аз настройка даромада хомӯш кунед. агар хуб аҳамият диҳед, боварӣ дорам ки қариб аксарият бо чунин ҳолатҳо рӯбарӯ шудаем. инстаграмро дӯст медоред? ба ин маслиҳатҳое ки медиҳам нағз диққат диҳед. ба камераи худи инстаграм навор ва сурат гирифта намонед. ба разрешение предложения даромада камераро хомӯш кунед. беҳтараш бо камераи худи телефон навор ё сурат гирифта баъдан дар инстаграми худ гузоред. ин роҳи асан ва бехатарии истифодабарӣ аст. дӯстон, мо тарзи дурусти истифодабарии микрофон ва камераро гуфтем. ҳоло бошад плюс минуси гиёданӣ ё местоположенияро мегӯям. ба ин карта нигоҳ кунед. биёед 5 соли ахирро мегирем. дар ин муддат ман қариб 10 телефон иваз кардам. аммо ҳар як расмҳое ки гирифтам, кай дар куҷо бо кадом маркаи телефон, ҳамаш дар ин карта сабт шудааст. масалан 2-3 сол пеш дар Точикистон ин расмҳоро гирифта будам. боз дар Москав, дар Ярославский област, ҳатто баъзеаш дар хотир нест. аз ин ҷо бошад ёфтан мумкин аст. сабаби ҳамаи инро фаҳмидан мехоҳед? ин фаъол будани гиёданӣ дар камераи ҳамаи телефонҳо буд. дар ин муддат ман фақат як аккаунт истифода мекардам. ҳоло ҳам чунин аст. мо шумо хуб медонем ки барои регистратсия кардани аккаунт дар телефон ГУГЛ назоратро аз паси телефони мо оғоз мекунад. ба куҷо сафар мекунем, ба кадом нуқтаҳои замин қарор доштем, ҳамаи инро сабт карда мемонад. оиди ин бисёр гап намезанам, чунки дар канал видеои пурра ҳаст. силкаашро дар поёни ҳамин видео мегузорам.
хоҳишмандон метавонед дар омада тамошо кунед. дӯстон, вақте ин маълумотро гӯш кардан, маро хеле ба ҳайрат овард. медонед маълумотро дар бораи истифодабарандагони телефон чӣ хел ҷамъ мекунанд. бо баробари задани аккаунт дар телефон мо аз корҳои худ нишона мегузорем. мешавад бо дигар аккаунт дохил шавем ва бо мурури вақт телефонро ҳам иваз кунем. дар ин ҳолатҳо низ муайян карда метавонанд ки шумо дар паси кадом телефон нишастаед, чунки ҳама истифодабаранда ҳарфчинӣ карда менависад. тарзи навистан, ҳаракат ва фосилаи байни ҳарфчинии одамон аз якдигар фарқ мекунад. бо ин роҳ муайян мегардад ки паси ин клавиатура нишастааст. ин кор яке аз калиди маълумотҳои шахсӣ ба ҳисоб меравад. аз як тараф ман тарафдор. хуб андешед пеш аз он ки ягон кори ғайриқонунӣ карданӣ мешавед, барои он ки ҳоло имконияти пайдо кардан хеле калон аст. шояд ин сабаби кам гаштани корҳои ғайриқонунӣ гардад. пейҷ хейсон, сардори шӯъбаи маълумотҳои информатсионии компанияи лайфлог ва ҳимоягар аз бохабаршавии маълумотҳои шахсӣ қайд намуд ки мошенникҳои интернетӣ ва хакерҳо ҳар моҳ якчанд роҳҳои нави фиреб ва шикастани паролҳоро фикр карда мебароянд. рӯзто рӯз ҳимоя кардани чизҳои зарурӣ дохили компютер ва телефонҳо сайтҳо хеле душвор шудааст. дар чандсолаи охир мо роҳҳои ҳимоя кардан аз парол сар карда графический ключ, изи ангуштон ва кушодан аз рӯи чеҳраро дида баромадем. аммо принсип якхел аст. агар қулф ҳаст, илоҷи шикастанаш низ вуҷуд дорад. аз мисолҳои оддӣ сар мекунем. паролҳое ки барои ҳимоя кардан мегузорем одатан номи худ ё фарзандон, рақамҳои телефон, соли таваллуд, аз пинкод бошад, рақамҳои якхела 4 1234 37 0808 ба ин монанд. дӯстон, биёед аниқ месозем ки ин паролҳо то чӣ андоза мустаҳкам аст. худи ман ин сайтро хеле зиёд ҷустуҷӯ кардам. истифодабариаш қулай аст. аз ҳамин сабаб ба шумо низ тавсия додам. силки ин сайтро дар поёни видео мегузорам. ба ин сайт медароем. паролҳое ки дар боло гуфтам бинед ки дар чӣ қадар вақт взломать мешудааст. мана 1234 ина барои ин паролро шикастан ҳатто як сония ҳам сарф намешавад. взлом кардани чунин паролҳо бошад мушкил. бинед чӣ қадар вақти зиёд сарф мешудааст. як чизро бояд хотиррасон кунам ки дар паролҳое ки истифода мекунем ҳатман ҳарфҳои калон ва хурди англисӣ ва ё ягон аломат гузоред ки взломать карданаш душвор мешавад. метавонед парол интихоб карда тавассути ин сайт санҷида бинед, баъдан истифода баред. аз 10 аккаунте ки интихоб шуд, чандтоашро бо паролҳои оддӣ взломать кардан имкон дорад. масалан, аз 10-3-4 истифодабаранда як паролро дар ҳама сайтҳои худ истифода мекунад. ин чӣ маъно дорад? рафту нохост ба ягон сайтҳои шубҳанок регистратсия кардед, маънои онро дорад ки барои взлом шудани ҳамаи сайтҳо ва почтаи худ имконияти хеле хубро барои онҳо додед. маслиҳат ҳамин ки дар ҳар сайт ҳар гуна парол гузоред. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд маълумотҳои зарурие ки пешкаш шумо намудам. видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то онҳо низ огаҳ бошанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. ҳоло мекушем ба шумо дар бораи телефони нав A51 маълумот метиҳем. корпуси телефон аз пластик, экран супер AMOLED, диагонал бошад 6.5 дюйма Full HD+. Процессораш Exynos 9611, процессори A50 онқадар бартарии калон ҳам надорад, танҳо 4 камераро поддерживад мекунад. Фронтални камера 32 мегапиксел, круглый базе буд аст, полный экран, яъне дар камтарак пасти экран ҷойгир аст. ин Redmi 8A ҳаст. Redmi 8A-ро бисёрҳо бо Redmi 8 путад мекунанд. ин аз ин фарқ дорад. инаш якто камера, инаш дуто камера. батареяш 5000 мАч аст. барои инаш чихол надорад, инаш дорад. аз ҳамин хотир инаш 32 гигабайт, инаш 64 гигабайт.
ва нархҳояш ҳам фарқ мекунад. ва чизи дигар ки барои бачаҳои камтарак редми ба қувват мехоҳанд барои бозӣ кардан, бозиҳои намедонам PUBG ягон бозиҳои зур барои барномаҳоро монтаж кардан, серияи редмиҳо Redmi Note 8 Pro ина 64-ашам оперативкааш 6 гигабайт ҳаст, 128 гигабайташа ҳам оперативкааш 6 гигабайта. Redmi Note 8 ранги кабуд, 4 камера дорад. дар бораи батареяш 4000 мАч аст. мошини батарея бистри заряд поддерживать мекунад. Процессорро бошад Qualcomm Snapdragon 665, яъне бозиҳои онлайнро поддержка мекунад. монанди бозиҳои PUBG, Tank, бозиҳое ки онлайн ҳозир бачаҳои мо аксарияташ ҳамин бозиро бозӣ мекунад, дар интернет қариб ки ҷаҳон ин бозиҳоро бозӣ мекунад, ин ҳамон бозиҳоро поддерживать мекунад.